азиз, маҳмад каталоги нави атомӣ уже дастраси мо шуд дар Тоҷикистон, дар ҷа ҳама маҳсулото ҳастад ва касоне ки то ҳол дар ширкати атомӣ регистратсия наштагием метонем ки дар ватсапи мо бинависе оиди кор машқ мекунад мефаҳмонам ҳозир духтарако машқ мода маоши ҳамин 3 моҳ ҳама мемонам нигоҳ кунед $8500 дар 3 моҳ шумо мега ки вай кор зуд буда $8500 дар 3 моҳ и вақте мешавад ки шумо 1 сол меҳнат мекунед, яъне ки 1 сол дар бораи маҳсулот меомӯзед, кора ёд мегиред, ҳамин хеле ойлик мегиред. Ҳама одам метавона гирифта. Коргарои ман одамое ҳастанд ки на видео мекунанд, на ҳичи аимада зиёд маош мегиранд. Барои кор дар ширкати атомӣ рақамҳои мода бинависед. Дар ин хеле кор осон аст. Ҳамагӣ як бор дар 6 моҳ харид мекунед, 2 одама мебиёред. Лекин ҳар одаме ки оварде, вая бояд 2 одам биёра ва як бор дар 6 моҳ харид кунад. Ҳамин хеле шумо зинаҳои баланди атомида мебиёред ва маҳсулоти беҳтарини ширкати